таҳсилоти томактабӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи маориф маҳсуб ёфта аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам дастгирӣ меёбад. Ҳамасола барои рушд бахшидани ин зинаи таҳсилот аз ҳисоби буҷети ҷумҳуриявӣ маблағгузории мақсаднок равона карда мешавад, ки барои бо шароити мусоиди тарбияи кӯдакон таъмин намудани кӯдакистонҳо ва ҷиҳати ҳарчи бештар фаро гирифтани кӯдакон ба ин зинаи таҳсилот амалӣ мегардад. Дар баробари ин ба тақвияти ҳамкориҳо бо бахши хусусӣ дар ин самт таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, ҳамасола аз ҳисоби соҳибкорон ва шахсони эҳсонкору хайрхоҳ барои бунёди кӯдакистонҳо тадбирҳои амалӣ андешида мешаванд. ҳоло дар шаҳри Ҳисор 11 муассисаи томактабӣ аз ҷумла 7 муассисаи давлатӣ ва 4 муассисаи хусусӣ фаъолият намуда истоданд, ки дар онҳо 1670 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст. тавре дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси олӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд дар 5 соли оянда бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ ва барои фарогирии 50% кӯдакони синну соли томактабӣ дар мамлакат ҷиҳати бунёди 800 муассисаи таҳсилоти томактабӣ тадбирҳои мушаххас андешида шавад. бо дар назардошти афзоиши аҳолӣ роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо муваззаф гардиданд то дар ҳар як маҳалли аҳолинишин ки 100 оила зиндагӣ мекунад ҳатман як муассисаи томактабӣ бунёд намоянд. дар ҳамин замина дар шаҳри Ҳисор сохта ба истифода додани 40 муассисаи томактабӣ дар деҳот ба нақша гирифта шудааст, ки метавонад ба беҳбуд бахшидани ин зинаи таҳсилот нақши созгор гузорад. шӯъбаи маорифи шаҳри Ҳисор дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳукумии давлати шаҳри Ҳисор бо раисони ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот тасмим гирифтанд ва нақшабандӣ карданд, ки дар ҳудуди шаҳри Ҳисор зиёда аз 40 та сохтмони муассисаи томактабӣ ба нақша гирифта шудааст. тибқи лоиҳаи рушди барвақтии кӯдакон барои густариши сарнишинӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор дар назди 9 муассисаи таълимӣ сохтмони марказҳои инкишофи кӯдак, ки айни ҳол ба расмият дар овардани ҳуҷҷатгузории сохтмонҳо рафта истодааст. бо дастгирии бахши хусусии айни замон дар деҳаи ҳаёти нави ҷамоати деҳоти Ҳисор сохтмони як муассисаи томактабӣ барои 250 нафар ҷараён дорад, ки корҳои рангуборкунии дохилу беруни бино ва муҷаҳҳазгардонии он бо лавозимоти зарурӣ дар арафаи анҷомёбӣ аст. бино аз 3 ошёна, ошхона, роҳравҳои барҳаво, толорҳо барои гузарондидани машғулиятҳо, ҳуҷраҳои санитарию гигиенӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. тибқи иттилоъ ин муассисаи томактабӣ то оғози соли хониши 2025-2026 ба истифода дода мешавад. ҳамзамон раванди лоиҳакашии бинои як кӯдакистон дар маркази шаҳри Ҳисор ҷараён дорад, ки дар ояндаи наздик барои 320 нафар бунёд карда мешавад. инчунин дар раванди сохтмони биноҳои баландошонаи истиқоматӣ дар қабатҳои поёнӣ таъсис додани марказҳои инкишофи кӯдакон ва дигар инфрасохтори марбут ба ин самт ба назар гирифта мешавад. барои ҳарчи бештар фаро гирифтани кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ ва рушду такомули қобилияти зеҳнии онҳо марказҳои инкишофи кӯдак низ нақши муҳим мебозад. бо назардошти ин синфхонаҳои маркази инкишофи кӯдак дар назди 37 муассисаи таълимӣ аз ҳисоби лоиҳаи инкишофи барвақтии кӯдакон баҳри густариши сармояи инсонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон таъмир гардида бо шароити муосири таҳсилоти томактабӣ ва таҷҳизоти зарурӣ таъмин карда мешаванд. дар назди 69 адад муассисаи таълимон марказҳои инкишофи кӯдак ташкил карда шудааст, ки дар он 89 гурӯҳ бо ҷалби 2128 нафар кӯдакон дар муассисаи таълимӣ айни ҳол фаъолият намуда истоданд, ки дар умум агар фоизи иҷроиши ҷалби кӯдакони муассисаи томактабиро бигирем 10.1% дар шаҳри Ҳисор таъмин карда шудааст. ҷалби кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ дар давраи пеш аз мактаб онҳоро барои муносибати дуруст ва намунавӣ дар байни ҷомеа омода менамояд. нақши ин зинаи таҳсилот ҷиҳати равнақ бахшидани тафаккури зеҳнӣ, рушди малакаю маҳорати ҷисмонӣ, хондану ҳисоб кардан, расмкашӣ, дарки муҳити атроф, аз бар намудани шеъру афсонаҳо, инкишофи маҳорати эҷодкорию навоварӣ, тақвияти худшиносӣ ва ҳуввияти миллӣ ва тандурустӣ ва меҳанпарастии кӯдакон басо муассир буда дар замири хурдсолон муносибати дӯстонаро бо ҳамсолонашон ҷой медиҳад. аз ин рӯ рушди таҳсилоти томактабӣ барои равнақи кӯдакон ва беҳбудии ҷомеа саҳми муносиб мегузорад. қабули санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ марбут ба ин соҳа аз он шаҳодат медиҳанд, ки назорат ва расонидани ёрии методӣ ба субъектҳои раванди таълиму тарбияи томактабӣ беҳтар гардида, барои ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ намудани машғулиятҳо пайваста тадбирҳо андешида мешаванд. ҳоло дар муассисаҳои томактабии шаҳри Ҳисор машғулиятҳои гуногун ба роҳ монда шуда, кӯдакон ба омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ низ ҷалб гардиданд.
ҷиҳати тақвият бахшидани фаъолияти мураббияҳо ҳар моҳ семинари доимуамалкунанда баргузор мегардад ки онҳо аз истифодаи навгониҳо дар ин самт ва такмили таҷрибаи ҳамдигар бархурдор мешаванд. ба ҳолати имрӯза дар шаҳри Ҳисор 3800 нафар кӯдакон дар ҳамаи шаклҳои фаъолият ба таҳсилоти томактабӣ ҷалб шуданд ки 10.1% фарогирии кӯдакони синни томактабиро ташкил медиҳад. ҷиҳати рушду тавсея бахшидани ин самт аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор ҳамкориҳо дар байни тамоми бахшу сохторҳоро барои ҷалби сармоя ба роҳ монда тадбирҳои амалӣ андешида мешавад. фаридуни субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор, барои барномаи иттилоотию таҳлилии Тоҷикистон.